Акаҷон, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, дӯстони азиз. Хуб аст, акама ҷавоб ба дарс хонем. Не, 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 ама хуб аст, ака, ташвиш накун. Ҳозир аз он баъд ҳамаш ҷо ҳиҷома пӯҷ мешава, ака. О, хуб. Не, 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 ама хуб аст, иншоалло. Шинед, акаҷон, як пила чой гирёдӣ. Як чой кавудам, кака хушмода кунам. Аллои, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хуб ҳастед, тинҷи, дӯстони қанд? Коракотон хубанд? Ҳиҷомаро соз гузарондӣ, тинҷ гузарондӣ? Одам аввал салом мегӯяд. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. О, ҷӯш. Не, о, ҷӯшмадагишти. Хуб ҳастед, бародарон, наздед, тинҷи? Шинед, акаҷон, инҷа шинед. Шинед. Ҳозир акам худ мо ҳамчун тасмим гирифтем, мақсад мисол гап, ҳозир худат ҳиҷома кардӣ, ё ина? Ҳозир номта менависам, мисол мегӯем, чи чӣ ном дорӣ? Номта менависа, рақамҳои телефонта. Ҳамин накопить мекам мешавад, накопить мешавад то вақти фарзира. Вақти фарзӣ баъд ба тарзи қуръакашӣ. Не, мана гӯш накардаи до конца. Ба тарзи қуръакашӣ, мисол мегӯем, инҷа 10 000 одам ё 5000 одам ё 2000 одам, ё ҳамин номи шумо ҷа, мисол мегӯяд, Сайвалӣ навиштаги, рақами телефонат. Ҳамин мегираш ки мекӯиш мекунад, номиш Сайвалӣ, номо телефон. Ака Сайвалӣ, салом алайкум. Фалон числа тиёри таби ҳаҷи фарзӣ парвоз мекунем. И аз ҳисоби мо мешавад. Дар ҳамин 2,5 ҳазоре ки ҳиҷома кард, ҳамин медурад, тамом. Чанд бори, чанд қа бисёр биёем, хуб. Яъне ки ҳамон қадар мақсад чӣ мешавад ва тара хуб. Мо алҳамдулиллоҳ ҳафт ҳашт одама ҳаҷи умра роӣ кардем аз ҳисоби ҳиҷома худмон. Аммо ҳаҷи фарзӣ толем аки имсол оз тасмим гирифтем. Охир аки вазмина як нафар роӣ мекунем. Бабаҷан, салом алейкум. Камера, бабаҷан. Салом алейкум. Алейкум салом. Сафаров Камерова. Мирова Сафонова. Салом алейкум, бабаҷан. Я уже был, я был, да, Сафонова был. Тот день я пошел, два квартира братья рекламировал, я обратно приехал. Бале, Маша, салом алейкум. Ай бе документам ҳаҷи умра рафта мешава, бародар. Бародароз, салом алейкум. Ҳозир як тасмими хуб гирифтем. Илтимос, дар рӯи экран ду бора бизанед, лайк мешавад. 100 нафара чор та лайк. Да мо суҳбат кунем аки масъалара. Ина бисмиллоҳ, чӣ ном доред? Шумо чӣ ном доред? Ин як бародар мо ҳаминҷа, иншоалло, аҳем бисмиллоҳ сар мекунем. Дар дафтарча номша ва рақами телефонша менависем. Ҳаҷи фарзӣ аз ҳисоби корхонаи Бобоҷон 88 як нафар. Ҳар дафъа ду нафар ҳиҷома, ҳаҷи умра мекардем, мисол мегӯем, мекардем. Ҳозир ҳаҷи фарзӣ. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Ҳар нафаре ки мебиёяд, ҳар нафаре ки мебиёяд, номаш навишта мешавад. Бо рӯзе нашав бигӯ хабар накардӣ. Аммо ҳаҷи умра баъд гуфтан, эй кош ки мо менавиштем. Бародаро вақте номшон ғалти, Қуръон гирифтан, Каъбаҳо гирифтан, яъне ки сурат. Баъд ин муҳим ин нест, ай зан мард биёе, занакиам дорем, мардакиам биёе, бародарои азиз. Хуб. Привет из Хива. Алейкум салом. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи таала ва баракату, бародари азиз. Ҳозир медроя, ҳозир. Бале, дар ай шаҳри Санкт Петербург кадеам боша, ай иҷарам кадме боша, муҳим нест. Дар шаҳри Санкт Петербургам ҳиҷома дорем, дар иҷарам ҳиҷомаи мардакӣ, занакӣ дорем. Ҳамин қадами қурбон як бало кун, ҳаҷ роиш кунед, шояд одам шавад. Аки шахсе рафт омад, одам нашид, ҳамин қадами қурбон. Фақат дар ҳаққш дуо кунед. Ман чашмом кур нашидай. Мега чашмат кур шидай? Мӯи сар чӣ хел шид, буромад эста. Ина бародаро, мӯи сар буромада эста. Ӯ рӯз калаш кардам, ина буромад. Мебине, мӯҳа дида эста, чашм доре, надида надорӣ. Оли ду моҳига полный барқон. Ассалому алайкум, ака, шумо кадом машинда бародарони худмон фурӯхтен? Тағош ҳама пурсидагие. Аз ку, ака? Не, ҳеҷ кар. Мо мошинфурӯш ҳастем, аммо мошинхар вақте мошина аҳамият натия бигира, гунаҳгор манам. Аллоҳ ҳидоятон кунад. Ассалому алайкум, бобоҷон, ду ҷои намоз роя кун. Ман як зани тоҷик дар як шаҳри Россия. Ҳозир ман рақамҳоро мегум, аяла шумо занг занед, номнавистон кунам, чӣ дору чизе дар корту боша, бародаро, ҳаминҷа чӣ кор кунем? Мо шуморо заказотон роя кунем. Ман ҳаҷи фарзӣ мебарам, ман ҳофизи Қуръон ҳастам, пул надорам. Саидҷон Саидов, агар ки Аллоҳ хайр тия, мақсад хизматгори дин ҳастӣ, биё ҳаминҷа, бародари мо, ҳиҷома кун, номнавис ки агар номат дар ҳамин ҷа навишта шид, яъне ки биромад, албатта равон. Чӣ менем? Ассалому алайкум, бародар, адреси ҳиҷома нагуфтӣ. Ҳозир мепартом, я визиткам ти. Ҳозир метро Люблино даем, бародаро, метро Люблино. Дига шидай, мӯи сар зебидай, бародар. Оли мӯи сари мо, мо гуфтам, ма красавчик мешам, чӣ ғам нахӯред. Бародаро, ман духтур нестам. Духтур додарма, ҳиҷомагар додарма, ҳиҷомаро ҳамаш ҳам додарам кардасе. Ва шогирди Мусо меган ҳамай. Акай, худо наметарсӣ, ҳамон мардак мега мошина фанд када гузаронд. Бародаро азиз, ман аз худо метарсам, ман ҳеҷ нагузарондам. Шумо видео кардагӣ, шуморо мошини гуфт, гуфт фиреб кардагӣ мега, акаҷон. Бародаро, офиси ман ин ҳамин, ман фиребгар бошам, агар гунаҳгор бошам, чӯ ҳамон одамое ки дар дигар касо видео мекунанд, пеши ман намебиён, бигам: бародар, ина факт, далел, ман одамхир нестам. Салом, Сабур чӣ шид? Сабур намедонам. Бародари азиз, ин адреси мо, рақамҳои телефони мо: 937 733 93 93, Москва, метро Люблино, улица Краснодарский, 66, корпус 2. Ина диде? Салом, Сабур. Хоб, ё ки ина итар рақамҳо калон калон. Ори, чефа? Меша ба пар. Хуб. Москва чанд намешавад? Аса ду чанд метр уже? Ду чанд? Ду чанд. Мода я. Падарка хуб. Азизе, азизе, хуб. Занг зане ба ҳамин рақамҳо, заказотон накунед, ина ҳа, 937 733 93 93. Бобош раҳмат, суҳбат кардем барои олимо, бисёр аҷоиб, раҳмат. Саломат бошед. Ака, лабай, лабай. Хуб. Бале, бале, ҳиҷома имрӯз кор мекунад. Ба ҳазор ҳар рӯза ҳиҷомаи мо бевыходной аз соати 10 саҳар то 10 шава. Хуб, шиня правикат туро нафаҳм. Ака, ман дар шумо боварӣ мекунам. Ака, душманот бисёр, шумо постараться кунед, ҳақорат накунед. Акаҷон, ман ҳақорат накардам, бародаро. Салом алейкум, салом, ин Душанбе. Ман ҳақорат намекунам, худшон охи ҳақорат мекунанд. Салом алейкум, акаҷон, чӣ хел, ака Алиҷон? Хуб ҳастӣ, тенҷи? Ассалому алейкум, бобо Фақиш. Эй мардум, акай бобоҷон беҳтарин инсон ҳаст, хизмат кардааст. Саломат бошӣ. Сабур номроша чандан? Сабур номрош ҳамо Ютуба бини, ҳаст 02 02 ахираш. Салом алейкум, бобоҷон, ман шумо кати чӣ хел як бор гап занам? Бародаро, кадме ҳозир мехоҳед гап занед, дар ҳамин телеграми бобоҷон 88 2600 подписчик дорам, ҳамонҷа будурое. Ман чӣ кардагиам, бародаро? Ссылкаи ҳамин эфира партам, будурое, пайваст шем, ҷа суҳбат кунем. Привет, мошенник, привет, привет. Беха боварӣ. Пули ҳаҷ фарзӣ чандай? Намедонам, мумкин пули ҳаҷи фарзӣ 500 ҳазор, 600 ҳазор розӣ бошад. Ака Асадулло, ҳамин рақамҳоро навис, ҳамин ҳиҷомаи мана 937 733 93 93 ра навис, илтимос. Ака, чанд сум рафт бо мӯи сар, ман ҳам мекунам? 150, 150, 140, 110, ай 70 000 сар мешавад. Аз номи ман гап зани, 20, 50, 40, 30, 15 000 скидка мекунам, вобаста бо ҳамун сарта. Охай, наметарсӣ, бародарҷон, биё суҳбат кунем. Аз борои худо, касе ҳастӣ, биёӣ. Живой очереда номи акара хушрӯ мехоҳӣ, номаш навис. Метро Люблино, Краснодарская, 66, корпус 2. Шашон вихор. Шурӯъ гузарондан ҳиҷомаро. Алло, баракат. Салом алейкум, салом ва раҳмати худо, бародаро. Кадмед мегум, гап доред, дар Телеграм бидроe, Телеграм бобоҷон ашудар. Ман ссылка эфира партам, пайваст кунам, суҳбат кунем. Кадоми ҳақорат мекардасе блогеро дар канали ман шуморо дидам дар уҷа шумо. Парвардигор ҳамаи моро ба рост ҳидоят кунад. Алейкум салом ва раҳматулло. Ширкати Замзам, бародар. Бобоҷон, чӣ дига масҷид рост не, ман масҷид рост кардаистам, ак шар нест, ки дар инҷа партоем, бигам, бо хӯрдан аз сар кард. Худо ҳидоятон кунад. Алейкум салом. Шугр, шугр, чокаре. Хуб, хуб, Билол Пулотов, хуб. Чи вайфай че туғриш кард? Саломат бош. Ака, чи ба Аюба ответ наметӣ? Ҷавоби ахмоқон сукут. Мӯи сар баромад ку, ака, меброя, иншоалло, мӯи сар тамом, красавчик. 15-ҳами число, 15-ҳами декабр парвоз ҳаҷи умра. Акай Ҳасанҷон, ширкати Замзам, шеф, ҳар нафаре ки дар ҳиҷомаи бобоҷон 88 меояд, ҳиҷома мена, новуш нависта мешавад, дар давраи фарзӣ роиш мекунем, иншоалло. Дар давраи фарзӣ роиш мекунем. Ба ҳам хотир занг бизанед: 937 733 93 93. Ин номере дар поён закрепить кардагиам, ин номери ҳаҷи умра. Ҳиҷомаи проспект Мир кор кардааст? Бале, як бародар қати мо фурӯх додемиш, дар ҳамаи кор кардааст. Ҳиҷома ака, шумо ака, дигар гап нешин. Салом алейкум, салом, бародаро, гӯш мекунам. Хуб, хуб, бародар, ҳаҷи умра чанд сумай? 1200 доллар, 1400 доллар. 15-ҳами декабр парвоз ай, бародаро. Хуб, и бародар кадме буд, гап назад. Хуб, бобош, раҳмат барои суҳбате, ки барои ёлимо кардем. Саломат бошед. Рақамои акай Фарух, рақамои акай Фарух намедонам. Ҳоҷи фарзӣ чанд сумай ҳозира? Ҳозира ҳаҷи фарзӣ, бародаро, ҳаҷи фарзӣ ҳозир буромадагӣ нест, нархномашам намедонем. Мо ҳаракат мекунем, ки кай ҳаҷи фарзӣ эълон кардам, баъд гап занем. Мо фақат ҳаҷи умра, ки реклама мекуна, намекуна, кор надорем. Салому алейкум, барои занҳо ҳиҷома? Бале, барои занҳо ҳаст ҳиҷома, барои мардҳо биёед, бародаро. Бале, бале. Лабай, салому алейкум ва раҳматулло. Салому алейкум, салом, салом, салом. Ассалому алейкум, гӯш мекунам, ака. Салому алейкум. Алейкум салом ва раҳматулло. Бобоҷон, сози, тинҷ, хубӣ? Шукр, алҳамдулилло, ака. Саломатиҳо, кору бору ҳама хубанд, ака? Алҳамдулилло, акаҷон, шукр, шукр, ака. Акай бобоҷон, ами хеле чӣ ва ин қадар бачай ва сабри ва тоқате, ки ами як аюби беном ромадагӣ, ҳар гап мешапа, ҳар савсатамро як бор ответ наметиҳӣ. Охи, ҷавоби ахмақон сукут мегӯянд. Охи, вай агар мардак бошад, мега юристум, юрист, адвокат наметарсад, мехеза, закони меяд, ҳамин кабинети мен медроя, факт, далел, доказать мекунам, меброя, ина мардум, ина ман юрист, ина мошенникиша эълон карда, меброя, мерава. Охи, дагиҷоан чо намеянд? Ина хай, бачаҳои кӯча, бачаҳои мега, бачаҳои кӯча, ина бачаҳои чӣ мегӯянд, простой ё стройка, мегӯянд, ки мо мерем, ту бизӣ, метарсӣ, метарсем, итавта. Вай ча закони мегира, қонундор мегира, бидра, биё инам кабинети ман, биё инам иҷа, бародаро, шукр, ҳиҷома меян, биям ҷа бибинам. Ӯ ҳозир дар Тоҷикистон ай, мо ҳамин недавно, ҳамин 3-4 рӯз пеш дидемаш, айпи ҳатӣ суҳбат ки мегӯям, аюби юристе, ки дар Ютуб канал дорӣ, ҳама одам нестӣ, мо қатиқ як ҳамсуҳбат шем. На, ҳам видеоша нишонаш дестем, ки нами одам ти гап мезанӣ, вагарда намегирам, мегӯяд, ки не, ман вообще юрист нестам, ман вообще канал надорам. Э, бача, шумо номтон чиай? Не, ман ҳамҷо нависондагӣ ай ку, акай бобоҷон. Да, ман набурман, шери худо, бурмад, аҳамият надодум, ман қабул кардам. Хуб, нигаҳ кун, як гап мегӯм, дӯстиро, вай шахс, вай пасттарин аз он аст, ки ман номи вай дар эфирам бигирам. Мард боша, бия, набоша, адаф, як гапи хидмат бизанем. Коротон чӣ хеландаги ҷое ҳасти, сози, тенҷӣ? Оро, шукр, ака, тел, мо дар ватанҳои озодем, мо ватанҳо регистрация нагуфта гаштем. Аллоҳ хайртон тия. Кор бор ҳаст, ҳама тез зиндагиҳо шуда. О, шукрона Аллоҳ, ҳамин Душанбе нам қастройка ки лав одаме кор кунад. Ватан, ватан овода. Ватан овод, ҳамин бегаҳо тамошо мебурои, дам мегирӣ, бовар кун. Аллоҳ баракат тия, Аллоҳ баракат тия. Моро бояд мерафтем, ки падар моҳи ҳаҷ омад, баъд як се моҳ истод, дигар вохтин хаби, баъд баҳора ба вақти чикри торона иншоалло бирем. Аҳу тарафи дара Камаро ҳамун баҳор бирам, баҳор хубагия роҳат кунӣ. Иншоалло, иншоалло, акаҷон, дуогӯ бошед, Худо хайртон тия. Тамом, саломат бош, акай Бобиҷон, барори кор, Худо нигаҳбонат дар амон Аллоҳ. Худо нигаҳбон. Алайкум салом, алҳамдулиллаҳ. Саломат бошед, акаҷон. Бародаро, ҳар нафаре ки ҳиҷомаи мо мебиёяд, аз ҳисоби ҳиҷомаи мо ҳиҷома мекунад, номаш қати номери телефонаш навишта мешавад ба тарзи қуръакашӣ, иншоалло номаш бурумад. Ҳаҷ ҳар сол ина мо роҳӣ мекунем, қариб 7-8 каса ҳаҷи умра роҳӣ кардем. Ҳозир ҳаҷи фарзӣ роҳӣ менем. Нагуфтаанд ки нагӯед, ин рақамҳо қати занг бизанед, 93 93 дар тас закрепить карда. Ҳар рӯза аз соати 10 шаб то 10 саҳар ё кайд набарод, ай 10 саҳар то 10 шаб кор мекунем. Акай Бобиҷон, мара меброрӣ? Барои ман буромадан наметавонам. Набурмадӣ вале, тамом. Бародар, мӯи сар буромад, ина мӯи сар десе мӯ. Оли инҷа оли бурумада аст, зардак пардак. Оли 2 моҳ баъда полный пура мешавад, бобоҷони красавчик бад. Иҷома дар Оренбург ҳастай, бародаро, намедонам, дӯсти худо, падар пули масиҳ ҳайро аҷо ки меҳнат аз Худо битарс. Ва пули ҳалоли худам. Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Самсуд ака, чанд сум мегинам мӯи сара? Ай 40, ай 70 ҳазор то 140 ҳазор. Ака, чӣ ба ҷавоб наметиҳед? Воҳидова, успеть накарда истодам. Чӣ бояд шумо смс-тон? Ай хоҳиш мекунам. Дар ҳолати ӯ бародар гап зада истодай, ман яъне прибывать кардаш натонистам. Чӣ кор кардӣ барои мӯи сар? Мӯи сара ай паси сарам чиндан, дар иҷо шунондам, буромад. Чанд сум ҳаҷи фарзӣ? Ҳозир ҳаҷи фарзия намедонам. Ман фақат як нафара номнавис мекунам, ҳаҷи фарзӣ. Чанд сум мебоша, он маҳал сумша метиҳем. Аммо ҳозир нархи ҳаҷи фарзия ман намедонам. Шахсҳое реклама мекунанд, ҳаҷи фарзӣ мегирем. Ман хай гапи сахтшо нагум, дурӯғ аст, барое ки ҳеҷ кас намедонад чӣ қадр квота метиҳанд, чанд ҳазор одама иҷозат метиҳанд, оё мешава, намешава. Ба он хотир ман ҳаҷи фақат ҳаҷи умра ҳозираша реклама карда истодем. 15 ноябр парвоз, инами декабр парвоз ай буд. 1200 доллар ва 1400 доллар. Ака Асадло боши, Асадло Али. Гап нест буда, назадаиста буда. Блин, акаҷон. Дар чӣ масъала гап назадаиста будам? Гӯш дорам. Охи ай бисёр навиштан, дар савол та бугӯ, ман ҷавоб гӯям. Ака, зинда бошӣ, ака, ба пеш. Кори худа ҳеҷ кас наметавонад. Саломат бошӣ. Ака, видео дар бораи чӣ кати юрист ай ждать я чӣ шидем? Салом алейкум. Масъалаи муҳоҷират, масъалаи муҳоҷират, ҳуқуқу қонунҳои ҳар шахс худшона бояд бидонад. Ака, сабур иҷора раҳа 4000 кардагии рави қабул мекунанд. Ҳар нафаре ки ҳамун гуфти гапо склади сабур мере, фақат патенти под Москва дошта боше, бре кор кне, рӯзи коритон 4000. Дар сумуш ман гарантӣ метиҳам, ман лично. Аммо уҷа ошиқӣ мене бо ранги гузашта, ҷанг ҷанҷол мене, любовь любовь мене, ба оиш кор надорам. Хуб, ака, видео дар бораи чӣ гуфтам? Ҳа? Ака, дару модар умша дароз кунад. Саломат бошӣ. Ака, видео барои чӣ юрист? Дар масъалаи муҳоҷират, дар масъалаи депортация, выдворение ва запрет аст. Буроя мебинӣ иншоалло. Ман ба Қори Фаррух ба ягон зот кор надорам, ки чӣ хел мекунад, барои чӣ мегирам, ман коре надорам, бародаро. Ҳар кас дар ҳамин чизе ки реклама мекунад, дар ҳамаи ҷавоб мегӯяд. Ман ҳар як рекламае ки мекунам, дар ҳамун суханам иншоалло ҷавоб мегӯм. Фаҳмидаи соди, ё? Ассалому алайкум. Баҳори смсура, лаба смс, бобоҷон, ширинари саломат бихон. Лаба аслан навиштей, бародарҷон, бахши, успеть накарда истодам. Ман ҳамин ҷои кор дорам. Ё, алло, лаба, Маҳмад Самидов. Хуб, нархи ҳаҷи умра ба русӣ чанда? 130 чанд ҳазор мешавад. Причёска 3 рӯз шида, акай Бобоҷон, 3 рӯза, бале. Салом алейкум, Бобоҷон, ҳамдардӣ кун, ҳоҷи Фаридуна. Ҳоҷи Фаридун кие, бародар? Ассалому алейкум. Алейкум салом ва раҳмат. Салому алейкум, ака. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Мошин пусидагӣ додеку, Аллоҳ ҳидоят кунад. Ту мошин пусидагӣ ақл набоша, бихари, айб ки тӯси ай худм нест. Тӯси чӣ? Ассалому алейкум. Суми урусо чанд суме? 130 чанд ҳазор мешавад, бародар. Нархи ҳаҷи фарзӣ чанда? Нархи ҳаҷи фарзия ман намедонам, боли набурмада, эълон аз ҳисоби ҳукумати Арабистон нашидагиай. Ҳаҷи фарзӣ ман гуфтаи содим иҷа, яъне ки ҳар нафаре меояд, дар ман ҳиҷома мекунад, номаш навишта мешавад. Агар дар ҳолати қуръакашӣ номаш ғалтид, ҳаҷи фарзӣ аз ҳисоби фоидаи кори худам роиш мекунам, на аз ҳисоби ширкатҳо, аз ягон чи. Бобоҷон, сабаб чи ки одамои мошин харид, ай кредит 15 000 ваъда шудию, не ки дар байн 6 моҳ гузашт? Дар байн 6 моҳ нагузашт, 8 моҳ гузашта. Ватсапи мада шогирда бугӯ, ҷавоб. Ки Мусо дар ҷоя, як бор занг зам, бугӯ, смсои мардум ҷавоб диҳад. Биё, Қориҷон. Салому алейкум, ака Бобоҷон. Ҳашто одами чӣ хун намегиред? Одами ҷинхун қори ина пеш ҳози мехона, пиша қироат ки мардум як гуфта истоден, гӯш карда, мега одам, мега одами ҷинхун дорӣ? Наме кара қаб я бихун. Мега одами ҷинхун дорӣ, надорӣ ту? Ин ҳамҷа қорӣ дорем барои хондан. Сози хуби, ака. Фақат дар ҳиҷомат ту мерем. Дар бораи мӯи сар гап задан дар кора. Мӯи сар, бародаро, ина буромадай аз ҳисоби ман дар шаҳри Санкт Петербург, Уфа, Казан, Дубай, Узбекистон, Москва, Питер, касе рава, аз ҳисоби Бобоҷон нашуда 15-20% скидка. Раве, гарантиш ина Бобоҷон нашуда, ина дигар намебақапи. Акай, мӯи сар бурмадай, набурмадай? Ма кал будам, эй, ба худо, мо кал, мо полный кал будам. Ина Бобоҷони красавчик. Иу, психовать як бор кутар. Ман психовать намекунам. Ороме ки ман ҳастам, ягон блогер нест. Ассалому алайкум, акаҷон. Мегуфтед, барои склад акай Сабур регистрация мондан метавонад ки барои мошин академият ки, бародаро, агар ки патент дорӣ, дар ҳамонҷа регистрацияро мекунанд. Патенти под Москва фақат дар кор. Ака, моро Тоҷикистон худмон кидать кард, ҳамора чӣ хел кунем? Бре, да мақомотҳо бутеш, кадме кидать каре, фан каре, бре, пашмон кун, тамон. Аку ки Салиҳ, намедонам бохи чӣ бигӯм. Биё, гапи сахна. Ака, патент дигар ҷо, дар ҷои кори Сабур, дар ҷои ҳамун акаи Сабур депортатсиярам қабул мекардам, выдворение ам, запретем, бепатентам, патенти любой ҷоро қабул мекардам. Айрӯи баъзе блогерҳои қанчоқ, қанчоқ, милисаву ФСБ дурмад, русский община дурмад, ҳамаро шикастан. Ҳозир дига беҳуҷҷат намегиранд. Ойликша 120 000 кардану ина ба патент қабул доранд. Ана бечораи бепатентҳо бурмадан бирафтанд, ана қанчиқо кор шудтиянд. Хуб, Аллоҳ меҳрубон аз шумо розӣ бошад. Салом алайкум, бошед, раҳмат, саломат бошед, кори шӯҳрат бошӣ, оҷӣ. Ака, Телеграм чӣ хел буд, биёем? Ҳам Телеграм дорӣ? Ҳозир ман нишонтон метавем Телеграм. Ина ҳозир нишонтон. Беному ту ҳолам нарафта. А Ютуб, Ютуб хона чай тай, ман буром, бурам. Нигаҳ кунед, бародаро, нигаҳ кунед, бародарои азиз. Инаҳа Телеграми Бобоҷон 88 зане. Инаҳа 2600 подписчик дорам. Инаҳа ҳами Бобоҷон 88 бизанед, ҳами хел мебироя. Хуб, ҳами бизанед, якам Бобоҷон 88 бизанед, да ҳамин бидроед, да ҳамиҷа ссылка и ахируна партагим. Ина да ҳами ссылка и ахируна диде, да ҳами ссылка и ахирун мезане. Ина иҷа чи присоединить, соединить чи, ман аҷа қабултон мекунем, чақчақ сделаем. Хуб, бародаро, бале, ҷинхун иҷа қори ҳаст, ҷин мехонад, никоҳ мекунад, ҳама кор бора мекунад. Биё, хова гап зада задум кадо чи кидасон. Хуб, нафаҳмем. Одаме ки фиребш кардӣ, мошин писидагие додӣ, суми ваъда кардагита на наметавонӣ. Не, ӯ бародар дигар сум намегирад. Ӯ бародаре ки бурма да Аюб, дар ҳолате ки аз ҳақиқат шумо бохабар нестем, мутаассифона, вай сум намегирад. Ӯ 15 000-а ман ёрдам пулиш гуфтанӣ будам. Ана каби суду судбозӣ кунад. Гап дар сари сум нест. Бобоҷон, ҳамаш зур не, ки чоплуси безеб. Чоплуси чи яй? Ту гарантӣ чӣ мегӯӣ? Шумо 50 000-и мошини пусидагӣ. Валлоҳи қасам, ман ягон кас 50 000 қарздор нестам. Бобоҷон, суми инвалида хӯрдагӣ Аллоҳ хорат кунад. Аллоҳ лаънат кунад касе суми инвалида хӯрда ва касе туҳмат кардагӣ аст. Ё ман бошам, ё шумо. Ассалому алайкум, салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб, маркаҳои мошинта ба нархош бугӯ. Ман гуфта наметунам, ҳамунҷа занг номро шумо мондаистам, занг шумо бизанед, суҳбат кунед, бародаро, илтимос. Лабай, салом алайкум, ака. Лабай. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Видео шид, касе буд, бурмад, гирифт. Ай суми масҷида дуздидагӣ, Парвардигор лаънат кунад дуздидагӣ ва туҳматиша. Сар амиқа меиста. Не, оли мӯи сар мебуроя, хушрӯ меша, красавчик мешам. Оҳ, бобоҷон, хушрӯ мешава. Э, а, гӯш дорам. Салом алайкум. Салом алайкум, бародар. Шукр, шукр. Салом алайкум, бародар. Тинҷи кор. Алҳамдулиллоҳ. Ака, хуб? Алҳамдулиллоҳ. Ҳами ҳаҷи умра да ай ҳами Новосибирск чӣ хел раве мешавад? Ҳаҷи ҳамин рақамҳои 916, 915 442 16 73 занг занед, аз Новосибирск, аз гиҷое боша, ҳамаша мефаҳмонад ту, акаҷон. Мо ҳам Новосибирск дем да, ака, мо да тамошо дошт. Бале, бале, ина манам ҷа рақамош дар поён закрепить, рақамоша закрепить кардагим, занг шо бизанед, масъалаи ҳаҷ ҳамаша мефаҳмонад ту, бародаро. Охир 43 буда. Ина 915 442 16 73. Боз мегум, Аллоҳ лаънат кунад касе суми масҷида хӯрда ва туҳматиша, ё ман бошам, ё шумо. Аллоҳу акбар. Аллоҳ худо нигаҳбон, бобо. Бо бародарҷон. Бобоҷон. Ҳаҷи фарҷӣ намедонам, бародаро. Ман ҳар каса ҳаҷи фарҷӣ аз ҳисоби корхонаи худам роҳӣ мекунам. Ман намедонам, бародаро, ки чӣ хел мебара, истаро мебара. Ин ҳамин рақамҳо биёи, ҳиҷома мекунӣ, номат навишта мешава, рақами телефонот ба воситаи ҳамин, мисоли гап, ҳаминҷа мепартояш, ҳамин кашид, номат бурмад, Сайвалӣ, Давлаталӣ, Қурбоналӣ, мезанӣ, мераи ҳаҷ аз ҳисоби ман, аз ҳисоби фоидаи корхонаи ман. Ака, худат хушрӯи, самолёт бизана да осмон. Ҷавоб надодӣ, ака бобоҷон. Гисар успеть накардаси, амин нагуфта ора блок кунед, мо бестам бисӯзан. Хуб, бародар, бо чи? Салом алайкум, бобоҷон, ягон мошин нестай Тоҷикистон мерафтагӣ? Ҳозира намедонам. Салом алайкум, ҳозираша намедонам. Чӣ ба Эсем Шариф ин хел ҷавоб те? Эсем Шариф шери нарай монуш. Бобоҷон, дараи гӯш капидӣ ридастай, ба кала намегирӣ. Як шайтон даф кунем, ай бадбахта. Хуб, ман онат салом, саломат. Хуб, бобоҷон, аша одами барои дарси Қуръон мегирем. Бародаро, намедонам, ки дарси Қуръон метия, наметунам. Манам телефон тая замон, мана телефон тая, телефонтам не замон. О, бародар Аюб, чи Аюбам шери нарай, бо кияй? Ҳами любой шери наран, любой ш, любой шери нарай. Кадом улуса Лаба, кадом улица? Ай, московская. Кадом улица? Охи, ина ҳаминҷа нависта, ки фалоном дар сари кала навишта. Ина ин бадбахт, ина бародаро, бибинед, ина ин бадбахт. Охи, ман чиш бигум? Ина поёна навиштагия. Хуб, ман ина ман ҳаминҷа закрепить ш кунам, чтобы бифаҳме ин бадбахт. Инаҳа, ина ту дар Ютуб хта звезда кадӣ, вале бо ман хта видео мекунам. Бадбахти ҳаром, ту охи гудакаи ҷиҷи мемакапат, оли гудаки ҳаром. Инаҳа. Агар ту мусалмон бошӣ, чунин душном намекунӣ. Хуб, Ина, бародаро, ина бибине, ина бачака бибине, ина ки дабар зан шай, арӯс шай, ман намедонам. Баъд меге, шумо хафа мешӣ. Асра мехонам. Ай ман ки шидагиам фармос, ман аз он берӯзам. Хуб. Агар шумо ҳозир қафои ма бихонед, пурра мехонам. Ҳо. Боз ман тра скриншот кунам, ки баъдтарак баъд видеот кунам, баъд бифаҳмӣ. Не, мефаҳмам, алҳамдулиллаҳ. Чӣ мекунӣ? Скриншот шикам як сурат чӣ. Хуб, ассалому алайкум, бародаро. Ака, дигар депорт намекунад, ростай? Дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ, нисбати муҳоҷирон қонунҳо хуб шуда истодиянд. Баъдтарак видео соатҳои 16 мебирояд. То кай ту бузи мени тоҷикора? Алло лаънат кунад, бизавад таҳматиша. Чӣ хелай? Раҳмат кунад падару модаратона. Бародар, ханда, ягон майда аҳамият натиҳед, шумо хизмат. Саломат бошӣ, Рамазон. Меган таможни дром. Сара ай пеш бинем. Ина биё сара, бача, биё сара потрогать ка, бача. Алло, салом. Салом алейкум. Шугр, чокей? Алҳамдулиллоҳ. Шери нар. Ҳама сада, ягон гап хабар. Ҳама тинҷе, хуб, коро хуб, Шугр, зиндагиё шугр. хуб. О, алҳамдулиллоҳ. Саломи гарми ҷӯшон ай ватани азизамон, ай Дар ватани Тоҷикистон? гармиё. Душанбе даём. Дар Душанбе? Ҳама тинҷе. Коро хуб, тинҷ? Алло. Сурат дорем? Видеош. Акай хонавода. Майлиш, майлиш, иншалло. Ман додаро дарак дорам. Барои таможни союз, ростай? Барои таможни союз чӣ намедонам. Акай хонаводани. Фаҳмидам, фаҳмидам. Масъалаи Мунис Абубакр фаҳмидам. Эй бача. Ассалому алайкум, сози хуби. Алайкум салом ва раҳмат. Асра хондаед? Тамом, омад шуд. Бародарои азиз, ҳозир ман асра бихонам, давом метиҳем намози асра. Мон дошнам кадам гиран, гуноҳ бигиран, лаънатиё намефаҳмам. Намефаҳмам, намефаҳмам. Ҳозир бачаҳо асра мехонем, дарши чақчақ мекунем. Ӯ сурата скриншот кардӣ? Беҳтарин кардӣ. Хуб, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Аллоҳ хайртон кунад. Хуш омадед. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алҳамдулиллаҳ. Саломат бошӣ, Усмон Алиҷон. Шумо дакаҷон, ягон камдӣ боша, бахши акаҷон. Номта навиштан, номрота навиштан. Аллоҳ кунад, ки аз ҳамон шахсо худат бошӣ, ҳаҷ бурай. Аллоҳ. Алҳамдулиллаҳ. Бро, бура ҳиҷома кунум. Ой, пой пул ҷиддӣ бада вақте. Хуб. Аллоҳ хайртон кунад. Чӣ мекунӣ? Ҳай, чӣ кунем? Группа бардор, группа занг бизан. Бояд дониш. Хуб. Ассалому алайкум. Дауд, телефон гали да эфирам, ака. Хуби, тенҷи? Мӯи сар бурмад, ака. Ака, фаристӣ медоним, овоз дуғгам намезанад. Ба ҳазор биёя, аз номи ман бо 20-30 ҳазор скидка ш мекунанд, мӯи сарша бичаспона, бирава. Аз ин тараф чинда дар инҷа мемона. Ҳаром нест дар ислом. Яъне Ҳоҷи Мирзо фатвову ҳамаша уламоҳоро гирифта, ки пага рӯз нагӯянд, ки сун масҷида хуб. Хуб, хуб. Бародар Руслан Сабуров, ин ҳами телеграми Бобоҷон 88 будро, ман ссылка ра партофтагим, ҳамуҷа ина иҷа пайваста суҳбат кунем. Дига мана дига кал нагол набуда. Ӯ рӯз як се рӯз пеш калш кардем, ина полный бурмад. Оли 2 моҳ баъд полный вырз мега медам. Оли красавчик мешавам. Акаҷон, дар кадом шаҳре шумо? Дар кадом шумо шаҳре? Дар кадом шаҳре? Москва бошем, метро Некрасовка бура, аз номи Бобоҷон 88 бугӯ, полный, акаҷон, мӯи сар парта туғрӣ кунам, битиям беташвиш. Вай вобаста ба ҳамун размер и кале ки ҳасти, ҳамон қадар сум мегирад. Шаҳр нест, 140 000. Вай 70 ҳазор сар меша. Агар 70 биган, аз номи ман гап задӣ, шояд 50 сум таб гиран ё 40 сум таб гиран, мисоли гап. Инам хела. Ҳозир ман гуфтам, ки номи канали шумо ман навистам, шон 140 та гу 120 та. Ман сурат гирифтам. Ту сарай таки чанд ка калай? Сарта нишон те, сарта нишон те. Эй, бағле як гектар буда. Камат гуфтям, ман мевидам, сарта мегуфтам. Бародаро, ин ҳами рақамҳо занг зани, муллора меёве, омиша меёве, занг зани, ҳиҷомагаршам ба ҳами рақамҳои 937 733 93 93 занг зани. Телеграм Бобоҷон 88 зан, 2700 подписчик дорум. Будро, да ссылка ра партагим ҳами эфира, будро, чахчах кунем. Ман дар Ютуб, мо акам ютубистем, ки бародаро қа Инстаграм дилом намешем. Ӯ Инстаграм ҳарчи гап зада намешавад, уҷа ҳам ҷои чиян, наму одамои ганда. Лаба. Э бародарҷон, ина мӯи сара бина, ҳа, ина дигар ҳамита чи? Оли ин нав дар 2 моҳ ҳам кашида. Оли дар як сол полный пурра мешава, ина ҳа, то пушти сара би полный буромада. Не, на тури бурмада. Оли имшав Питер мерам, бародар, бо Питер шо реклама мекунам, бачаҳои Питер бо уҷа биён. Короче, акай бобоҷон. Лаба. А ҳамуҷа рафти видео виза пешам духтуро занг зан, ҳамаш мешиносам духтуро мана. Чӣ гап нест, акай бобоҷон, Аллоҳ нигаҳбон. О, хуб, гап нест, иншоалло. Худо хуб ҷон, хуб. Оли бира бо 10 000 дига аз номи ман боз скидка мекунам. Беташ бира. Тамом, тамом. Хуб. Хуб, ман бародарҷон. Ассалому алайкум. Хуб, бародарҷоно, бахши зиёд ки иҷа бачаҳо занг задан барои мӯи сар пурсидан, уҷа результат чид, анака бовар кардан, азоб кашидем, ин шӯхӣ надорад, бехобӣ, и ҳамаш не ки зато хушрӯ мешавад. Салом акаҷон, шумо падару модар сахт монандед. Чӣ? Салом акаҷон, шумо падари мада сахт монандед, дар ҳақ ма дуогӯ бошем, бирем ай ғарибӣ пешем. Юсуф, иншаалло, Аллоҳ хайрат я, Аллоҳ баракат я. Салом алайкум шумо. Салом. Қория қория дуохониша нишон битим. Ҳамҷа ҳоёне бинависӣ, бирам нишон битим. Чӣ ҷин хондеста. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Ҳоёне кунӣ? Акай бобоҷон, шери нари гапи надорам. Душманот рӯза шери нари гап нест. Парвардигор ҳамаи моро ҳидоят кунад. Ака ҷой монда. Ин ҳамин тори сарам полный кал буд. Ман бобоҷони кал будам. Ҳамаш ина хушрӯ шидам. Чӣ тари шид ака? Чӣ тари шид? Ака ай ҷои ай Тоҷикистон хо ака. Гӯш кунед, ман кадме ҷин дорӣ, баъд биё ҷинота бихӯр. Хаб кунед, ишка нагир. Яъне ки ман ин ҳиҷомаи магазин май. Магазин май, ина иҷа ҷои чӣ май, бародар? Ҳозир нишон метим. Ина иҷа ҷои ҳиҷома май, ина ҳа бародаро. Иҷа ҷои ҳиҷома май. Ина ҷои массажу пассажа. Иҷа ҷои дорухонао ва зал ожидания ҳаст. Ана ки бо иҷа ҷое ки занҳоро ҳиҷома мекунанд. Дар иҷа кори ҷин мехонанд. Хуб? Хуб, ширина, зинда бош. بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن ҳаҷи умра 1400. Ина бародаро, қория дуохонаша дидӣ? Аки қори паси экран. Дар Москва монду мӯи сар, бародара, дар Москва. Як неприятный запах омад. Се трешида бюро бин, сапсара баъд дорвора бро. Дар Москва мӯи сар мондум, бародаро. Хуб. Номрои қори ҳами ин ҳами номрои қори ин ҳами ин ҳами корхонаи мо бие ҳами ҷая ина ҳа. Ина 937 733 93 скриншотш кунӣ. Ҳамча скриншотш кунӣ, биёи дуо бихонӣ. Бале, бале, бесум мехонам. Як дона мӯи сар чанд сум? Як дона мӯи сарша намедонам. Ман 3800 дона шунондам. Аз ини тараф инҷо би сурха, инҷа чиндан, дар инҷа шунондам. Чиз. Соединить шавем. Ҳозир Руслан, ҳозир соединить шидӣ, бо партофтӣ. Анам чӣ хел Телеграм бизан, добавить ки принимать мекунам. Акай Бобоҷон, Бобоҷон, нест ягон ҷои кор ба бачаҳои бар бекор? Ҳаст ҷои кор, агар патенти под Москва дошта бошӣ. Дар шаҳри Питер нест ҳеҷ ҷо барои занҳо. Барои занҳоша намедонам, бародаро, барои мардҳо ҳаст. Ҳошим. Хуб. Бесумай, раҳмат. Чӣ бесумай, бародар? Алайкум салом ва раҳматуллоҳ, Миралӣ. Чӣ ҳол дор, акай Миралиҷон, хуб ҳастӣ? Ҳоҷӣ монде чия ҷун? Вай ба кия гирифтаиш? Хай бераҳаш ку, доруоша биҷо бирор. Ҳамаша бирор, баъд чанд таиша бигира, бара менависи шохи. Бирор ҳамаша да витрина. Ҳамаша да витрина бирор. Не, хай нимша, аммо бин, 10та боша, панҷта ҷамун, панҷта ба Питерамон. Бобоҷон, яз як нафар билет гирифтагим, як билет, билетҳояш қалбакӣ бидай. Занг мезанем, намегирад телефонаш, чӣ хел биёвемаш? Бародаро, бисёрат ай телеграммаҳо билети арзонак меге мегирӣ, фаҳмидесуде, фиребтон мекунанд. Ҳамин авиакассо на танҳо аз ман, аз тамоми шахсҳое ҳаст, мақсад мефурӯшанд билет. Аз ҳамаёра занг бизанӣ, аз ҳамаё бигирӣ, медунӣ шу офис шуда ҷоя, ранг рӯшо мебинӣ, баъд билет бигирӣ. Аз як ҷо реклама мекунанд, намебинӣ афт рӯша, занг мегирӣ, мерава, баъд инам хе кидатон мекунанд. Ҳамин қату ман официально бугум, бобои лангари, ман ҳеҷ гоҳ менеҷер ё шахсе надорем, ки бигиранд, аз тани мо номнавис кунанд, фалон маъюб, фалон фалон ҷо. Як занак ӯ рӯз мушкилӣ дошт, пеши мо омада буд, мина нашавад, болои экранаш набировардем, паси экран ин бародаро 40 000 барои билетш ҷамъ кардан, додемш, ки бира билет биги, бира рафта возвращение народ гирифт. Кадмера навиштаи дам Телеграм, гуфта, ки ман одамои бобои лангариам, чикор кардай, 20 000 ша гирифта, фандш карда, яъне ки хато менад. Мо ҳамчунин одамон надорем, ҳеҷ кас. Мо ҳами бобои лангариам, ҳами як телефон қати съёмка менам, манам менеҷери пенеҷер қаври бародар, масъалаи сбор футбол сум нагирифтем, намегирем. Ин сура аз сарту дур кунед. Ака бобоҷон, бе камера чӣ хеле кати соединить шавем? Бе камера ин ҳами рақамҳоро занг бизан, ҳозир чақчақ кунем: 937 733 93 93. Скриншот ка, чақчақ кунем. Хуб, бародаро. Ака бобоҷон, мӯи сара чанд сум расход шида? Ай ман бепул аст, аз дигаро 40 000, 80 000, 100 000, ҳар хел, ҳар хел. Ма ай ман бепул, барои ки ман рекламашо мекунам. А так ҳамин размере, ки аз ман буд, 140 000 шуно мегиранд. Мо муф кардем, эй, мо муф кардем. Ватсап намерода, ватсап да додар ма да дигар ҷой чӣ кун, ба ҳамун телефон занг бизан, дар дасти хидмат. Лангарӣ дар зиндагӣ дар дими кор бори худаш. Чиро барои мӯи сар камтар маълумоте? Бародарое, ки аз номи Бобоҷон 88 ё ки обуначин ҳасте, ё гӯш мекунед, ё бад мебинед, ҳеҷ кори шумо. Дар шаҳри Федератсияи Россия миллати туркмен, бародарои беҳад ба тақвои хуб ҳастанд, мӯи сар мечаспонанд. Бибин, адресҳошо мегум: якта дар шаҳри Санкт Петербург доранд, дар Питер доранд, дар Санкт Петербург, дар Питер, дар Казан, дар Уфа, дар Узбекистон ва дар Дубаю Москва. Шаш ҷо доранд, ҳамашу як рақамай. Ҳамая бинед, дар канал ман реклама кардагим. Нархи ҳами як мӯи сарчаспонӣ ай 70 000 то 140 000-а. Вақте 140 000 та мегиранд, бародаро, гарант хати мечаспонанд. Дарав сумта намегиранд, операция кунанд. Аввал мебинанд, оё мӯи сари ту бас часпонда намешава ё намешава. Агар бишава, мегӯянд, ки мешава, мегиранд, мӯи сарта мечаспонанд, красавчик менанд. Дар тӯли 6 моҳ, ина ман 2 моҳ шид, полный мӯи сар пурра мебурад. Ин мӯи сар поджизния, яъне ки як умра, агар умрта Аллоҳ дуруст кунад, мӯи сара мебини, причёска мебини, бо хай хушрӯ меша. Ина мешавда. Бо чӣ касе мехоҳи ҳаҷ равед, занг зани, бародаро. Ман ҳамҷа реклама чикора истодам. Саломат бошед, бародаро. Кияй ай Европ биём, дар Россия, Москва ҳаст фирмашон? Бале, ҳастай, бародаро. Ҳастай, ман ҳамҷа рақамошо оғузмед бизанӣ, мебирояд. Хуб, аки бобоҷон, билети умра чанд сум? 1400 доллар, 1200 доллар, ба хӯрок ва бехӯрок, 15 рӯза. Ватсап қатъи номро якай чи Ҳасана. Бизан, ака, номро мекунед, номроям ҳадафан, ака, бизан 915. Ҳамакаса хуш омадед, бародаро. Лайк, подписаться фаромӯш накунед. Амине, Амине. Сайҷалол чӣ шуд? Сайҷалол эсем шарипа чӣ ба мурдак эфир намедонам, чӣ ба мурд. Хайри моҷир, чӣ ба мурд намедонам, худо часпидӣ. Неста ягон ҷои кор. Агар чӣ, Тураҷон, агар патенти чӣ дошта бошӣ, под Москва кори хуб, 820 000 ойликай. Ҳамун мӯи сар баланд мешава, оли мешава. Бародаро, сабр кинем. Ман айнол қати шумо эфир қати рафтагим, ҳолати оператсиям ҳамаша нишон додагим. Оли мебини, оҳиста оҳиста ман чӣ хел красавчик мешам бесоли. Салом алайкум, сози, тинҷӣ, ҳоҷӣ? Нав дуромадем эфир, шумо успеть накардем. Барои мӯи сар гап задан чанд сумай? Ай 70 000 то 140 000, бародаро. Аста як ҷои кор, ака, ҷои кор пурай, ҷои кор лавза, ҷои кор. Ози мардума депортатсия кардан, выдворение бисёр кардан, роҳӣ кардиян. Ҷои кор проблема нест, фақат ҳуҷҷат кунед. Дорум под Москва, ака, дорум под Москва дошта бошӣ, ҳамун Сабура бефреш бизанед, Сабура занг бизанед, суҳбат кунед қатиш, бире кор кунед, 120 000 ойлик мегиред. Салом, нест ягон мошин барои ватан рафтан? Дина ё парер бирафтан, ҳозираша намедонам, бародаро. Ҳастам бачаҳо бисёр вақте ки ман намешиносам, шу гарантӣ дода наметавонам, намегум одамои бадан, яъне ки як чиза реклама мекунӣ, дар бало мезанӣ. Салом алейкум, ака. Алейкум салом ва раҳматулло. Ҳамин дина як хоҳара видеора мана касе дид, надид, гум шидаги буд. Видеош кардам, партофтамаш. Ба худо қасам, ай 100 ҷо зангам задан. Алҳамдулилло, ки видеои шавҳарша гирифта будам. Гуфтам, видео ки ман шавҳари фалонӣ, илтимос, дар экран бимонам. Яъне ки ман видеоша гирифтам, суратҳои хоҳара мондам, видеои шавҳарша намондам. Тарафи шавҳаршам занг задан, тарафи ӯ занакам занг задан, қариб қисса кардан. Касе занг мезанам, видеоро нишон метим, қарор менам. Ба ҳам худи тарӣ накунӣ. Фирмаи силтав дар ҷое будро, бобош, дар Телеграм қати будро. Бале. Салом алейкум, ака бобоҷон. Дар шаҳри Новосибир кушоен мӯи сар часпонӣ ко хай қачо. Ака, меган патент бераҳм хӯрда роста, барҳам хӯрда роста? Не, не. Чанд сум дар часпондӣ? Ман бепул часпондам. Сабури силтавхона занг зане, мешава. Анам Сабури силтавхона занг зане, вай беҳтарин инсона. Ака, меган патент бераҳм барҳам хӯрда роста? Дурӯға, не, ман дарак надорам ай чиз. Алейкум салом ва раҳматулло, ангари созӣ. Фурмаи силтавхона кор ҳастай? Э, бидро. Дашном кардан гунаҳотона зиёд мекунад. Бале, дашном кардан гунаҳоро. Барои патент 20 сол кор мекунем, патент нав фоида дестем. Ака, масъалаи ҳамун занако чӣ шуд? Кадом занако? Алҳамдулилло, соз хуб инҷа, бародар. Дар Сабур ягон духта, ака, занг гирам, чун дар Сабур чун чи шах айхта. Чанд сум часпондӣ? Ай ман бепул шуда, бобоҷон. Номро Ватсап тати, номри Ватсап дода наметавонем, номрои телефон занг зане, бародар. Ина 937 733 93 93 гав мезанем. Салом, Аюб саломат гуфт. Алейки салом, шеринара Аюб меҳрубон, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Силтавхона Сабур, уҷа беҳтарин хона. Биё, 1200 доллар, ҳазору бехӯрок, 1400 доллар ба хӯрок. Шах мах намедонам, ча занг бизанам, беақле аз худо. Патент капатон сӯхт 10 000 мешавад. Ин али ки мега? Аммо бачара чӣ хеле Опел фурӯхтум, я Опели зур таш писидагӣ. Ҳоли букун эфира занг мезанам. Хуб, майлаш. Ки мега патент капатон сӯхт 10 000 мешавад? Номериш чанда? Ина номрошо занг бизанед. Салом алейкум, ҳоҷи созӣ. Алейкум салом ва раҳматулло. Бобош, дар ҷое будро, эфир будро чак. Бобоҷон, ба пеш, саломат бошӣ. Ҳаҷи умра 15 декабр парвоз, 15 декабр, бародаро. Рақамошо дар поён навиштагиам, закрепить кардагиам. Патент 9600 мешавад, намедунам. Ҳиҷома биём бепул ҳоҷӣ. Бародар, агар форат ҳаҷ нарай биё. Патент дора бераҳмаш шардин чи? Номери Сабур дар кор. Э бародар, номери Сабур дар ҳамун ютубо ҳаст. Бобоҷон, номери навис. Ина бародар, навис, занг бизан. Як як мурдай мехарӣ? Ака, як мурдай мехарӣ? Аммо Опела шумо фурӯхтем? Бале, ман Опела ман фурӯхтагиам. Чива иқа шайтонӣ? Саломат бош. Хай, чикор кунем? Зайдулло, Худо ҳидоятат кунад. Кияй? Лабай, салом алейкум, апа. Гӯш мекунам. Лабай, бобоҷоном, гӯш мекунам. Шукр, апа. Нафаҳмидем, кие шумо? Ман як шаб омадам ку, истодам дар ҳамуҷа, ҳаму занакам. Як ҳоҷӣ барои як ҳоҷие ки гуфтам ки хеле документ кадай ку. Занаки қати гудакат омадодӣ? О, апа, ӯ чия наёфтем, мо мардак оли наёфта истодем, ба худо, дар ягон ҷо. Ва ягона агар иҷозат битӣ, суратҳоша дар экран партоем, дигар роҳ надорем мо. О, партоем, охи ҳамуро гуфтанӣ будам. Хуб, агар партоем, дар ватсапи ман дар шумо ҳастанд? Не, ин ами ҳоҷи дар прямой эфир нестед шумо? Дар прямой эфирам, дар ҳамин ватсапи корхонаи мо як видео ки ман Шарофат, Латофат, ман намедонам чӣ ном дори, апа. Ҳамин як видео ки ҳамин ин ҳамин Бахтоварай, Бахтиёра ё ки номаш чӣ буд, ҳамон мардак ҳамаи ин ҳамин хел мошенникара ҳам сумина гирифта, мехоҳам дар алоқа бироя. Видео пеши ман меиста, ман ӯ мардака суратҳоша дар экран мемонам, тамом. Майли, ҳеч хеле да кадом да ҳамин номер? Ин ҳамин номрои 93 93 видео карда партов. Ози майли, хоб, раҳмат. Хуб, модарҷон, хуб. Хуб. Бародарои азиз, ассалому алайкум, хуш омаде. Шахсҳои нав дуромаде, гӯш кине баъди хаб. Ҳар нафаре ки ҳиҷомаи бобоҷон 88 мебиёяд. Гӯш кине, лангари будро як бор инҷа каса гап занем. Успед накарастем, бародар. Лабай, салому алайкум. Гӯш мекунам, ака. Алло. Нигам намезанам. Ман биги телефонта. Ҳар нафаре ки ҳиҷома мебиёяд, дар ман шумо ёдтон ҳаст ки қариб 6-8 одама ман аз ҳисоби ширкати худам, аз фоидаи ҷайби худам ҳаҷи умра рӯй кардагиам. Туғрӣ? Ҳар нафаре ҳаҷи умра ҷои ҳамин ҳиҷомаи бобоҷон 88 меояд ба ҳамин адресо. Метро Люблино, Краснодарск 66, корпус 2. Дар ман ҳиҷома мекунанд. Номаш қатъи номери телефонаш навишта мешавад. Ҳар вақт ҳаҷи умра буд, ҳози ҳаҷи фарзӣ. Мо ҳамун суми ҳамая, яъне ки мегирем 2,5 ҳазор ша, ҳиҷома мекунад, албатта 2,5 ҳазор месупора, аз сари суми ҳамаё ҷамъ менем, ҷамъ менем, як нафара ҳаҷи умра не, ҳаҷи фарзӣ рой мекунем. Боз мегум, ба восит аз ҳисоби ҷайби худам, бо наге қиморай пиморай. Омади ҳиҷома кари, шахсе бигӯяд ки ака, 2,5 ҳазор мепардому, ту номи мана бинавис, ҳеҷ гоҳ ман намекунем ин кора. Мебиёя, ҳиҷома мекунад. Вақте ки номаш ғалтид, баъд худша рой мекунад, падарша рой мекунад, оилаша рой мекунад, амаву холаша, вай кори худаш. Фаромӯш накунед, ҳеҷ гоҳ ман сум напартоя ки мана 2,5 ҳазор партом, номи мана дафтар бинавис. Ин қимор нест, ин конкурс нест. Хуб, бародаро, ин ҳамин қадар гап. Ин ҳамин рақамҳо скриншот кунед, биёи ҳиҷома кунед. Бо наги хабар накардем. 937 733 93 93 ё ки метро Люблино, Краснодарский 66, корпус 2. Як нафар ҳаҷи фарзӣ. Шояд ба ӯ вақт ду нафар шава, ҳозираша як нафар. Фаҳмида тонистем, илтимос, ҳамҷа 500-600 нафаре дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк шава. Хуб? Я не узбек, я таджик, но я уважаю очень узбекам. Очень уважаю, я люблю этот народ Узбекистана. Ислом, мошини чӣ? Мошини чӣ, бародар? Номери ҷинхона. Номрои ҷинхона дар ин ҳа ина, бародаро, занг бизанед, биёед, ҷин мехонед, дуо мехонед, никоҳ мекунед. Бо аки никоҳи муваққатӣ 5 минута, 3 рӯза, як моҳа, 2 моҳа не. Дар ҳақиқатан кадме тӯй доре, ягон хоҳар, апар, шавҳар мекунанд, ягон бародаро зан мегиранд, марҳамат. Абдулло Одинаев, шумо ӯ барада теҷе гуфтаеста, вая ба хотире шумо намедоне, намефорам ки нисбати Қори Фаррухош, Эсем Шарифош, о барада теҷеш, Аюб Паюб видео кунам, ман қанчиқим намефорам. Кадме гап дори, пешим биё ё да эфир бидро, ман инҷа суҳбат кунам қатъи. Аллоҳ лаънат кунад ҳар нафаре ки суми маъюба хӯрдай, масҷида хӯрда, як каса фиреб кардай ва Аллоҳ лаънат кунад туҳматчиша. Хуб, мӯи сар бурмад, о дига красавчик. Ман ҷин намехонам, не, ман ҷинхон нестам. Акаҷон, як савол дорам, агар иҷозат бошад. Гӯш дорам, Ҷалил ака. То соати чанда кор мекунӣ? Ай соати 10-и саҳар то 10-и шава. Чӣ ба ҷавоб наметӣ? Успеть накардаисондам. Нахонди, нахонди чӣ? Шарипов 2888, нахонди. Охир чия бихонам? Успеть накардаисам, ба қадри имкон ҷавоб гуфтаисадам. Салому алайкум, ҳаҷи фарзӣ чанд сума? Бародаро, ман ҳаҷи фарзӣ реклама накардаисодам. Ман ҳаҷи фарзӣ як нафара иншаалло роӣ мекунам, аммо ман реклама накардаисодам. Ман намедонам оли нархи навои ҳаҷи фарзӣ чанд сумай. Шахсҳое реклама мекунанд, коршон надорам. Никоҳкунӣ чанд сум? Ман намедонам чанд сум, панҷ сум. Ҳамн касе чизеш метия, хел неста. Мӯи сар чанд сум мешава? Мӯи сар ай 70 000 то 140 000. Бобоҷон, мара намегири ҷон? Не, намегирим ишкара. Фарзия Фатоҳ, салом, Худо ҳидоят кунад. Мӯи сар чанд сум, бобош? Мӯи сар ай 70 000 то 140 000-а. Красавчик мешавад. Хуб, алайкум салом ва раҳмати Худо, бародарон. Акай бобоҷон. Хуб, ассалому алайкум. Алайкум салом, саломат бошӣ, саломат бошӣ. Кани ҳамон мардуми кунхои мо, ҳами мардум, ҳами хеле мардум гап пас аҳамали рост мегӯй. Чӣ мезани як ба як? Ман беақл мезанам ба тара, барзагом хатму ҷанг мекунам. Ака, пересадка волос фоида мекунӣ? Ина, бародарон, ина фоидааш дар сари ман. Шаҳрвандони Тоҷикистон бошӣ мешава ай Россия ҳаҷ фарз? Ҳамун ҳаҷи фарзӣ шед, баъд дарактона меем. Хуб, безорум, ай афтуд нагир. Охе, ай афтум безори ки чикор меди? Ҳозир навиштаи мана мегирӣ, гуфтам не, мега ай афтуд безорум. Саломат бошӣ. Общий расход 140? Не, общий расход не, ҳамин 20 000 гуфтан, дар 20 000 мекунанд, 100 000 гуфтан, дар 100 000. Фарзия, шарм намедорӣ? Хеле Худо ҳидоят кунад. Ё мо ҳамин хелан, агар ки мисол як ниёзманд ҳамара хафа наша, як хеле занг мезана: «Акаҷон, ёрдамам ку». Мегӯ ки хай, наметунам, паҳто я ҳаромхе мега. Ҳоз ҳамиам гуфт: «Акай бобоҷон, мана намегирӣ?» Гуфтам не, мега ай афтад безорум. А паҳат охи безори чи? Якм савола доди ягане. Раҳмати Худо, Мирзо Карим. Ягон мошин биё Тоҷикистон барем. Ҳозираш намедонам, бобоҷон. Омади Душанбе, оши мунафша барем, гам нест, иншаалло. Ма ба ҷои ту мешидам, ай ҳамун гапҳои мардум мегӯянд, бас кардам. Хуб, агар ки ту мефаҳмидӣ, ки савоби кори хайр чӣ қадар аст, ин гапи ахмақонро гӯш намекардӣ. Ҷавоби ахмахон сукут мегӯянд. Граница рафтан чанд сумай? Граница, бародарои азиз, 15 000, 14 000-ам хеле. Мӯи сар паст мешава пересадка волос кунӣ, ака? Ина ғавс мешава, шурӯъ мешава то 15-уми декабре, бра. Роҳатӣ, гап нест. Салом, ака, ҳаҷи умра чанд? Ҷавоб диҳен. Ҳаҷи умра 1400 доллар, 1200 доллар. Хуб, ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳмату салом. Умра ё чӣ, нафаҳмидам, бобоҷон. Ба пеш салом, ба таги ай иси пеш, бобоҷони кални, бобоҷони причёска. Бале, бобоҷони причёска, зинда бошӣ, ба пеш, саломат бошӣ. Биё, бира, худат дига видео накун, бира, шарманда кадӣ, ранги кадами қурбон. Аллоҳ ҳидоятат кунам. Удалить шу накун, мунешу беста модератор, мун ягон ча удалить накун, мун бибинам бисӯзан. Оли дуруст баъд причёска мешава, баъд хейтеро бояд хелш мефора шу, ки хеш тавор шем. Кун кусарта, аз Худо битарс. Ҳоҷӣ, салом алейкум, бобоҷон. 88 шумо ай гиҷои Тоҷикистон? Ман аз ҷигари Тоҷикистон, ай тамоми ҷои Тоҷикистон мешавам. Ман Тоҷикистон. Ака, причёска инҷа ягон адрес ҳаст? Намедонам, баро. Мӯи сар худу чанд сум шид? Ай ман 140 сум шид, ки ай ман сум нагуфтам, ман рекламаш кардам. Эй мардум, гапи зиёдтӣ назани, ин инсон беҳтарин. Биё, бародар, ҳами кадмет гап дорӣ, пешам биё. Ҳаму маъруфи кала муҳ мемониш, ба маъруф кор надорам. Ака, ба рубли чанд сум мешава? Ҳазор яксад сию чанд ҳазор. Комменти безеб навистана одам аму касалӣ бешугӣ очашай. Бобоҷон, салом алейкум. Чанд рӯз за мемонӣ? Дар 2 моҳ, бародаро, мӯи сар мани қашида буд, ӯ рӯз трошидимаш, бой набурма. Дар 2 рӯз амалаш зурай, ранги амали пишти калай. Хуб. Ака, нагуфти, сар ай соати ҳисоб мекунанд ё ай ами ҷои сар, ай объёми сар, ина чандта и соати қиш мегирам, бо ба му хчон. Ака, мӯи сар фули фул шида. Иншаалло, красавчик мешам. Ака, бахш, Парвардигор ҳама моро ба рост ҳидоят кунад. Ака, бахши, Абу Абдулло Абу, ҳама хуба, Парвардигор ҳама моро ҳидоят кунад. Ака, бахш, фаҳмидум, бародар, як бор навис. Дар руд нур намонда, саломат бошӣ, раҳмат. Ака, бахшиш, мара доб кун. Бародаро, кадимет мехоҳӣ, ҳозир қатиман ҳам хел живой гап занӣ, телеграми Бобоҷон, ҳам телеграм будро, Бобоҷон 88 ку, 2600 ё 700 подписчик дорум. Ҳамҷа сайдирин меша, бибине, охирун ҳами ссылкаи эфира партофтам, бидуро, ин ҳамҷа чақчақ кунем, хел живой ба живой. Сози сози военкомат рафтӣ, чӣ шид? А, военкомат рафтем, военный билета гирифтем, бародаро. Званму чум чи, короче, як қиёмат гап хабар. Ака, фарзӣ чанд сумай? Фарзӣ мо реклама карда наметунем, намедунем. Хуб, бале, ба сотиқи ҳами сар ҳисоб мекунанд. Ҳами хеле ки нархи тилло, яъне бо тарозуи хича дорад, грамм, ҳами хели ҳамин мӯи сарам бо рости хича, бо ё ченак дорам, ба ҳам ченак сум мегиранд. Нашоти бачаҳои Кулоб кам гапои арчи арчи бугӯ. Аллоҳ шоҳид, ки бародарои кулобӣ дорам. Ин ҳамин лангари ай Кулоб, ай бародари беҳтарин май. Ман чӣ нисбати кулобӣ? Ман нисбати ягон ҳамин тоҷика, нисбати ягон ташбадӣ надорам. Ҳар як хейтере ки ҳамиҷа менависа, муҳим нест аз гиҷои ватанай, шапидагӣ ба ҳам хотир муҳим нест гиҷоай, аммо шахсе ки аз ҳамиҷа гав мезанад. Аммо ман, алҳамдулиллоҳ, аз ҳамин Ҳоҷи Мирзо саркарагӣ то дигарон бародарои беҳтарин дорам аз шаҳри Кулобу, Кулоби бостониву тарафи ҳамн Фархор мархору. Ман дар метрои Люблино дар ҳиҷома оминам, занг бизани, ҳозир ҳамҷа кадмети биёй. Бачаҳо, бачаҳои чортути поён, салом. Салом алейкум. Эй мардум, Бобоҷон Лангарӣ чӣ коре мекунанд, намекунанд, дар пеши Худо худшон ҷавоб метиҳанд. Баъзе аз даҳон як бародар як камтар пешравӣ кунад, бахелӣ мекунад. Бале, рост мегӯй. Бобоҷон, бугӯ, квадрат ҳисоб, квадрат ҳисоб, мӯи сар бинем, бисӯзанд. Не, бародаро, и хейтерое ки ҳастанд, оли ташвиш нашед. Ин ҳами имрӯза ба ёдтон бигиред, имрӯз шанбе аст, 30-уми декабр, 30-уми ноябр, 30-уми ноябр. Ин мӯи сари ман 2 моҳ баъд га причёска мешавад. Хейтеро, оҳо, ина мӯи сар бурумада. Эй бачаҳо, Худо ҳамаи моро. Ака, маҳкам мӯи сар кардани не, ки сарам диагоналш муҳим нест. Агар полный сартам набошад, 140 000-та мегирам. Ай 70 000 то 140 000 як номер дорам. Саломат бошед, бародаро. Не, Лангарӣ беҳтарин шахсе, бародаро, итари нагӣ. Раҳмат, муборак шавад, саломат бошӣ, бародаро, Аллоҳ ҳидоят. Салом, беҳтарин одами нек, ака Бобоҷон. Акай Лангарӣ, Худованд дар паноҳаш нигаҳ. Саломат бош. Ассалому алайкум, сози, хубӣ? Умра як моҳ чанд сумай? Ҳаҷи умра як моҳа, бародарои азиз, Аллоҳу аълам, намедонам. 15 рӯзаша медонам, ки 1200, 1400 ҳозир. Ти 3 моҳ мешава, реклама кардӣ, баъди тура надидем. Ба мӯи сар, ина мӯи сар, и чия, бародар? И мӯ неста, и чиё? Ман намефаҳмам шуморо, чӣ бигӯм. Ин мӯи сар нест, Бобоҷон кал буде, суратҳои пешин неста, нишонтон битим. Медава, медава, Рамазон шарифо медава. Ҳаҷ умра сар кард. Аввал кали Бобоҷон будӣ, ҳозир Бобоҷон муҳдорак шидӣ. Саломат бошӣ. Ютуб кани, бачаам, ютуб дуром, як бор мӯи сар мама нишон битим, чӣ хеле буд, чӣ хеле шид. Дига мара кал наге. Биё, биёрш, бачам. Чида ҷавоб нахондӣ? Аз Аллоҳ шоҳид, ки ҳамҷа успеть накарда истодам, бародаро. Ҳами кадмет гап дорӣ, илтимос, биё, ҳамҷа чахчах кунем, бародарои меҳрубон. Ман шуморо ҳозир нишон метим, ман чӣ хеле будам, чӣ хеле шидам. Як лаҳза. Бобоҷон 88, ҳозир нишонтон метим, дӯстони азиз, ман чӣ хеле будам. Ина давраи мӯҳчаспоним, бибинед, ина хеле мӯҳ часпондам. Мӯҳа диде, чӣ хел часпондааст? Ин ҳами хидамам. Муҳдора бераҳмош. Инакоз пештарак бо нишонтун метим. Ина даврае ки мӯҳ часпондум, бародаро, якум борама ина. Ина ин мӯҳ часпондин якумай. Ина рақамошо дар рӯи экран. Чӣ ҷон? Ленташа биёр. Ина бародаро, мӯи сара кал кардастам, дидин инҷа мӯҳ часпондимай. Инҳа. Ина бародаро, як не, чӣ хел кал будам ина. Мӯи сара дида ҳеҷ чӣ надошт. Хуб, бародарои меҳрубон, шерои нар, ҳар нафаре ки аз ҳисоби бобоҷон 88 меравад, бидуне ки и чикор карда, бачаҷон? Шуморо 20 000, 30 000, 15 000 скидка мекунанд, ба ҳазур бире. Мӯи сар меброя. Бародаро, ҳар нафаре ки ҳиҷома меояд, рақамҳо дар поён навиштагианд, номаш навишта мешавад, ҳаҷи фарзӣ меравад. Дер накунӣ, нагӣ ки хабар накардӣ, бобоҷон, ина нагӣ. Хуб, бародаро, инҳа, ина рақамо: 937 733 93 93. Ҳиҷома биёи, бародаро, инҳа, инҳа, ката ката занг бизанӣ, биёи. Ҳар нафаре ки ҳиҷомаи бобоҷон 88 меояд, ҳиҷома мекунад, бародаро, аз ҳисоби ҳиҷомаи ҳамаи номаш ва рост накардам, номаш ва ному фамилияш навишта мешавад, рақамҳои телефонаш. Агар ки аз ба воситаи қуръакашӣ номаш ғалтид, аз ҳисоби ҳиҷомаи мо иншоалло куҷо мерава? Ҳаҷи фарзӣ. Фаромӯш накунед. Хуб, Худованд ҳамаи моро ҳидоят кунад, Аллоҳ ҳидоят кунад. Бародаро, ман бояд эфира қатъ кунам, занг зада чанд бор шид. Ҳамиқа мегум, як бор мегум, ба хотири Худо мегум, гуфтам, бо мегум. Аллоҳ лаънат куна ҳаромхӯра, ҳаққи ятимхӯра, ҳаққи масҷидхӯра, хиёнат куна, хиёнатгара. Ҳар нафаре ки дар муҳоҷирон ҳаққи муҳоҷиронро хӯрда, лаънатш куна ва Аллоҳ лаънат куна туҳматша. Ҳасбуна Аллоҳ ва ниъмал вакил, ҳасбуна Аллоҳ ва ниъмал вакил, ҳасбуна Аллоҳ ва ниъмал вакил. Аллоҳ моро басанда, Парвардигор моро ҳидоят кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ҳар касе ҳиҷомаи мо меояд, 937 733 93 93, метро Люблино, Краснодарский 66, корпус 2, рӯ парӯи боздорем. Худо нигаҳдор. Ба ҳазур метунед занг бизанед. Ман баъди эфир рақамро бо дар комментарии эфир закрепить мекунам. Биё, иншоалло, аз пеш суҳбат кунем. Ҳамин касе марде гап доре, через милиса меой, через больница меой, через юрист меой, гап дорӣ, бихер, биё, ай пеш суҳбат кунем. Хуб, ҳар касе мегум пули масҷид хӯрда, чизе меган, намеган, Аллоҳ лаънатш кунад хӯрандара ва туҳматчиам ҳамчунин. Чӣ ман карда бошем, чӣ шумо медавам, медава. Алҳамдулилло, давидаистем. Иса зинокор дурӯғ мегӯянд. Зани қори Фаруха ман ягон каса сурат нагирифтам, туҳмат мена. Ман хеле мехоҳам, ки ҳами қори Фаруха буроруму бо ба хотири ҳами қоригиш ман намепорам, чаққаш бишам. Аллоҳ ма ҳама мо ба рост ҳидоят кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Худо нигаҳдор.